Салом алейкум бародаро, ҳоли мо дар назди ошхона Бахт қарор дорем. Рашт. Вахш боша, ҳамҷа ҳатман обозӣ кардия мақсад. Ин аз зане ки мебинем мақсад Вахш таи ошхона буд мақсад. Ошхона яъне ки ресторан буд. Солҳои сол кор намекард, ҳози ҳамира кор дадровардагия мақсад. Ободонӣ кесам. Ободонӣ кесам. Бо ишо скоро ҳами бӯй мешава, кушода мешава, биёен ҳамиҷа. Кас ки мехоҳад хеле мефоратон, ҳам хеле биёен дам гирем, одиф кунем, бирем. Мо ҳамиҷаем. Мо мардуми Вахш меҳмондӯстдорем. Биёен. Ин нигоҳ кун, ошхонаро нав кесанда мақсад. Пара бо чётко метавонӣ. Ай ком пара? Ай параш. Оз мерем. Ина бародарони азиз, ҳамон куприке ки меган тамоми мардуми Вахш дар инҷо обозӣ кардагия. Об инҷо ба дараҷаш тоза, ба дараҷаш обуш тоза. Инҷа ҳамон мости болои ошхонаи Бахт аст. Мақсад кас ки аз тарафҳои ҳамин ноҳия Вахш боша, аз тарафҳои Кошобод ё Киров буд, ҳамҷа ҳатман обозӣ кардагӣ, оби ҳамҷаро хӯрдагӣ. Ин зане ки мебинед, инҷа дар давраи Саид ошхонаи Бахт буд, бо сабабҳои гуногун ҳамира ай кор монда буд. Бо ина иншоалло ки скоро ҳамира сохтесан ва истифода метавонанд. Биёен ҳамиҷа, ҳамиҷа лаззат барем. Вахш оби ширине ки оби дарёи Вахша мақсад истифода барем. Саломат бош. Салом ба ҳамаи мардуми тоҷик, салом ба мардуми Вахш. Ина бародаро, ҷое ки шумо обозӣ кардагем, шиноварӣ кардагем, дар ин ҷо дар ин столои шиштагӣ ягон чӣ хӯрдагем, даври Союзда бародаро, давраи ки гапо вақти гармида дар ин канал обозӣ кардагем. Ин ҳамон канале ҳасте ки дар вақти кӯдакитон шумо обозӣ кардагем. Не ин рӯз мо омадем наворбардорӣ кунем ки шумо лака мардаки калон шудагем, зана кӯдак дорем, не ки ҷои таърихӣ, ҷое ки зодгоҳтон буд, ҷое ки мегаштем, ҳамон ҷоро наворбардорӣ кунем ки шумо ба хотир биёрем кӯдакиётон. Салом алейкум. На бародаро, ҳамун куприк, ҳамун об, на магазин. Ина бародарони азиз, ҳамун куприк, ина куприки Вахш, оби Вахш, беҳтарин об, об тоза. Ина бародаро, кор дар Тоҷикистон, дар Вахш. Пансмишка туркеса бародаро? Пансу меган. Пансумо? Эй бача, 5 сум будай ту? 5 сум чие бача? 5 сум нест? Арзоне. 5 сум нест? Не, дар асл 300 рубл мақсадам ишка ту. Не, они я 15 сум зесе, честное слово. 10 сум нормально. Нормально 10 сум. Акока баланд нест. Инҷа чӣ мешида боша? Ягон ресторан мешавад, чӣ мешавад? Созагана. Ҳамун чойхонае ки дар давраи Союз буд мақсад бо сабабҳои гуногун аз байн рафта буд, ҳамира ина бо ай сарака қӯёрдан я соҳибкори ватания сохтесанд, мақсад бачаҳо кор кесанд. Обод кардесанд. Иншоалло ки ҳамҷа мешавам, месупорам. Биёем ҳамҷа истифода барем мақсад, биёем вақт санасиш кунем. Ташкилот хуб хуб мекунам, баъд рӯза камера ҷонҷа бигзаронанд. Не ки бо ҳамин бачаҳо мегӯянд ки мақсад кас ки дар ҳамҷа кор кеса, ба хотири кор кардан омадане бошен Тоҷикистон, лучи наёем. Пул ки надошта бошен, наёем. Кор ҳастае не ки кор ҳастае, кори арзона мегӯям мақсад. Ин ҳамҷа 10 сомон риск кеса, дар нам 10 метр баландӣ мақсад. Бо 4 нафар дар як квадрат кор кеса. Шикам қарор кор мекунад, фақат мехӯри ҳам зиндагит боли менамерад. Ҳами дар ҳамун Россия ай любой ҷо любой кор ки шава қадам гирем, пул қати бием ки мақсад дигам корора накунем, шикатур накунем, бием ҳами зани бисозем да мақсади ман. Дом бисозем, ба шикатура ки мекунам? Ҳамаю домсозӣ биям бисёр аст дар ҳамин ҷа. Ина шеро наравем кардестам ё бо мекунам. Кор хуб аст, кор кунӣ соза, ахи як умр кор кунӣ намешавад. Бародарони азиз, дар ноҳияи Вахш чойхонае ки давраи Союз буд, ҳамонро таъмир карда истодаанд. Боз ба пуррагӣ нишонтон метавонем бародаро. Бародаро гап мезананд дар бораи кор, чӣ хелаи кор, чанд сумай, шикатур. Дар буя? Не, бизга, ха? Мондой ку. Бугу аввал ку. Чойхонаи болои об, ҳамун чӣ хеле ки пештара буд, бо ай пештараша хубтар мешавад. На бародарони азиз, мардум кор кешанд. Мардум кор кешанд. Мардум дар оҷа рӯз мегӯяд Тоҷикистон бирем, Тоҷикистон бирем ҳамашон. Чӣ хел мешавад баъд кор? Меян кор меоянд ё ки не? Ҷавон? Ҳозир ин ҳамун ошхонаи бахте ки дар давраи Союз буд, болои дарё дар мақсад, дар ҳамунҷо қарор дорем. Ин бо дастгирӣ аз соҳибкори ватанӣ дар сарака обод шудааст. Мақсад инҷа бачаҳо кор кесанд, бачаҳои Россия омаданд, дигар раҳо маҳкам шуд, рафта натонистанд, ҳозир инҷа кор кесанд. Ҳамаш бо подписчикои ма буданд. Ҳама кор кесанд инҷа. Ҳаст ки чизи кутания, чизе ки мехоҳем мақсад бо бен скоро ҳамҷа кушода мешавад, ҳамҷа истифода барем. Хеле ки мебинем лави дарё дарда чиста ҷои дамгирӣ буда инҷа. Каси ҳам ноя вақт бошам, территорияи вақт бошам, мақсад ҳамин дарёро обозӣ кардия. Чи ҷа чӣ хела ранги шартуз семени биён ё ки қатъи? Чӣ хел? Дар шартуз гуфтӣ ку? Иҷа ҳама бачаҳо мардуми вақт меҳмондорӣ айлубой ҷо биё мақсад мо ҳамҷа меҳмондорӣ мекунем. Биё, оилавӣ ҳам биё саршона мекунем, на? Саломат бошед. Не бародаро. Ҳамин бародаро дар инҷа кори уфта кор кардем. Ошхонаи бахт, а? Ила тарафи шумо вай кардастем? Беҳтарин ки ҷаноби олӣ. Соли 2018 он гузашта буд, он ҳам тараф буд, оре ҳамин 2018 соли чӣ буд ки охир туризм ва ҳамаи мардумӣ. Ана гузашта гуфт раиси вилоят ӯ вақт ҳеҷ ҳам чор поя дурунш буд, тамом. Дигар хакан ба буд бурд. Баъд ҷара мо харидем, я одам харида шахсӣ карда, пул канда буд. Мо ҳам гӯё ки ҳам ҷоша харидем, ҳам чор поя дурунш ки ода буд, асосиш буд. Баъд раиси ноҳия ҳам гуфт ки агар бошад мисол битонем ҷашни сисолагида мисол бояд абети ҷашн абети ҷашн шавад гуфта ҳаракат кардем то истиқлолият ҳабус кунем. Салом. Мо бачаҳоро даровардем кор кардем. Беҳтарин. Лай даро. Тағам қати бачаам. Рафтем. На бародаро. Ха ки язна намедонам куҷо шид ки. Нарафтем. Мегӯм язна куҷо шид ки наёфтем. Язна моро дид ҳамин ҳисоби камера гирифт. Куҷо шид? Мондои кор. Чӣ хела қинес охи кор? Дар хунукӣ одат карди, дар ин гармӣ чӣ хел кор мекунем? Унҷа хунук буда? Россия хунук. Мо мерем ҳамун хунукӣ шумо бесем ака дар ҳамин давлат ободе. Инҷо гаштем. Не, аку. Худо насиб, худо розӣ боша, обод шава. Албатта мием бо ҳаминҷоро наворбардорӣ мекунем, шумо дар нишон метавонед ки хел обод шуда. Намефрой. Броя. Иншолло, иншолло насиб. Мали, я таҷик самбои ТВ Екатеринбург. Ака хита тамошо кун. Хотя бружа блогер шо. О, телефон бугарсем какая чойхона ба чойхона. Қафо бизга. Э, короче. Занака не. Бисёр одамои ҷа меҳнатӣ, одамои одамдӯст бисёра мақсад. Ҷа нунфурӯшакҳо, гӯштфурӯшакҳои нағз, ҷа Ҳоҷи Набӣ гӯшт мефурӯшад мақсад, гӯшти свежий тоза арзон. Ҳама вақт биен ҳаминҷа. Бародарони азиз, дар ноҳияи Вахш чойхонае ки даври Союз буд, ҳамонро таъмир карданд. Салому алайкум бародаро, ҳоҷи мо дар назди ошхонаи Бахт қарор дорем. Ноҳияи Рашт. Вахш. Ҳаминҷа ҳатман обозӣ кардия мақсад. Ин аз зане ки мебинем мақсад вақт шитаи ошхона буд мақсад. Ошхона яъне ки ресторан буд. Солҳои сол кор намекард, ҳозир ҳамира кор дадровардагӣ ҳам ҳастад. Ободонӣ кесам, ободонӣ кесам. Бо ишо скоро ҳамин ҳуй мешавад, кушода мешавад. Биёен ҳамиҷа кас ки бихоҳад хеле мефоратон, ҳам хеле биёен дам гирем, одих кунем, бирем. Мо ҳамиҷаем. Мо мардими Вахш меҳмондӯстдорем. Биёен. Ай ком пара? Оз мерем. На бародарни азиз, ҳамон кӯприке ки меган тамоми мардуми Вахш дар инҷо оббозӣ кардагия. Об инҷо ба дараҷаш тоза, ба дараҷаш обуш тоза. Ҳамон мости болои ошхонаи Бахта. Мақсад кас ки аз тарафҳои ҳамин ноҳия Вахш боша, аз тарафҳои Тошобод ё Киров буд, ҳамҷа ҳатман оббозӣ кардем, оби ҳамҷаро хӯрдагем. Инаи зане ки мебинед, инҷа дар давраи Саид ошхонаи Бахт буд, бо сабабҳои гуногун ҳамира ай кор монда буд. Бо ина иншоалло ки скоро ҳамира сохтесанд ва истифода метавонанд. Биёен ҳамиҷа, ҳамиҷа лаззат барем. Вахш, оби ширине ки оби дарёи Вахша мақсад истифода барем. Салом ба ҳамаи мардуми тоҷик, салом ба мардуми Вахш. Ина бародаро, ҷое ки шумо оббозӣ кардагем, шиноварӣ кардагем, дар ин ҷо дар ин столои шиштагӣ ягон чӣ хӯрдагем, даври Союзда бародаро, давраи ки гапо вақти гармида дар ин канал оббозӣ кардагем. Ин ҳамон канале ҳасте ки дар вақти кӯдакитон шумо оббозӣ кардагем. Не ин рӯз мо омадем наворбардорӣ кунем ки шумо лака мардаки калон шудагем, зана кӯдак дорем, не ки ҷои таърихӣ, ҷое ки зодгоҳтон буд, ҷое ки мегаштем, ҳамон ҷоро наворбардорӣ кунем ки шумо ба хотир биёрем кӯдакиётон. Салом алейкум. На бародаро, ҳамун кӯприк, ҳамун об, на магазин. Ина бародарони азиз, ҳамун кӯприк, ина кӯприки Вахш, оби Вахш, беҳтарин об, об тоза. Ина бародаро, кор дар Тоҷикистон, дар Вахш. Пансмишка туркиясе бародаро? 5 сум меган. 5 сум? Эй бача, 5 сум будай ку? 5 сум чие бача? 5 сум нест? Арзоне. 5 сум нест? Не, дар Россия 300-400 рубле мақсадам ишка ту. Не, они я 15 сум зесе, честное слово. 10 сум нормально. Нормально 10 сум. Ако баланд нест. Инҷа чӣ мешида боша? Ягон ресторан мешавад, чӣ мешавад? Созагана. Ҳамун чойхонае ки дар давраи Союз буд мақсад бо сабабҳои гуногун аз байн рафта буд, ҳамира ина бо аз сарака қӯёрдан я соҳибкори ватанӣ сохтесанд, мақсад бачаҳо кор кесанд. Обод кардесанд. Иншоалло ки ҳамҷа мешавам, меспорам. Биёем ҳамҷа истифода барем мақсад, биёем вақт насиш кунем. Ташкилот хуб хуб мекунам, баъд рӯзои хисамира онҷа бигзаронанд. Не ки бо ҳама бачаҳо мегӯянд ки мақсад кас ки дар ҳамҷа кор кеса, ба хотири кор кардан омаданӣ бошен Тоҷикистон, лучи наёем. Пул ки надошта бошен, наёем. Кор ҳастае не ки? Кор ҳастае, кори арзона мега мақсад. Ин ҳамҷа 10 сомон риск кеса дар нам 10 метр баландӣ мақсад. Бо чор нафар дар як квадрат кор кеса. Шиканқарор кор мекунад, фақат мехӯри, ҳами зиндагӣ боли мери мера. Ҳами дар ҳамун Россия ай любой ҷо любой кор ки шава кадам гире пул қати бием ки мақсад ям корора накунем. Шикатур накунем, бием ҳами здани бисозем, да мақсади ма. Дом бисозем, а? Ба шикатура ки мекунам? Ҳамаю домсозӣ биям. Бисёра. Дар ҳаминҷа? Я я шеро наравем, кадестам. Ё бо мекунам. Кор хуб, кор кунӣ соза, я? Ахи як умр кор. Азиз, дар ноҳияи Вахш чойхонае ки давраи Союз буд, ҳамонро таъмир карда истодаанд. Боз ба пуррагӣ нишонтон метем бародаро, ва бародаро гап мезананд дар бораи кор, чӣ хелаи кор, чанд сумай, катор. Дар буя? Ина бизга, хонаи болои об, ҳамон чӣ хеле ки пештара буд, бо ай пештараша хубтар мешавад. Ина бародарони азиз, мардум кор кеста. Мардум кор мардум дар оҷа рӯз мегӯяд Тоҷикистон бирем, Тоҷикистон бирем, ҳамашон. Чӣ хел мешавад баъд кор? Меян кор меоянд ё ки не? Ҷавон? Мо ҳозир ин ҳамун ошхонаи вақте ки дар давраи Союз буд, болои дарё дар мақсад, дар ҳамунҷо қарор дорем. Ин бо дастгирӣ аз соҳибкори ватанӣ дар сарака обод шуда мақсад инҷа бачаҳо кор кесанд, бачаҳо Россия омаданд, дигар раҳо маҳкам шуд, рафта натонистанд, ҳозир ҳамҷа кор кесанд. Ҳамаш бо подписчикои ма буда. Ҳама кор кесанд ҳамҷа. Ҳаст ки чизе кутания, чизе ки мехоҳем мақсад бо бен скоро ҳамҷа кушода мешавад, ҳамҷа истифода барем. Хеле ки мебинем лави дарё дарда чиста ҷои дамгирӣ буда ҳамҷа. Каси ҳам ноя вақт бошам, территорияи вақт бошам мақсад ҳамин дарёда обозӣ кардия. Чи ҷа чи хела ранги шартуз семени биён ё ки қати? Чи хел? Дар шартуз гуфтӣ ку? Иҷа ҳама бачаҳо мардуми вақт меҳмондора айлубой ҷо биё мақсад мо ҳамҷа меҳмондорӣ мекунем. Биё, оилавӣ ҳам биё сар шуна мекунед, а? Саломат бошед. Не бародаро. Ҳамин бародаро дар инҷа кори уфта кор карда. Рафтем. Не бародаро. Ҳа ки язна намедонам куҷо шуд ки. Нарафтем. А? Мегӯм язна куҷо шуд ки наёфтем. Язна моро дидам, ин камера гирифт. Куҷо шуд? Мондои кор. Хеле кинес охи кор. Дар хунукӣ одат кардӣ, дар ин гармӣ чӣ хел кор мекунем? А? Уҷа хунук буда? Россия хунук. Мо мерем, ҳамун хунукӣ шумо бесен ака дар ҳамин давлат ояде. Гаште. Не, аку. Насиб худо розӣ боша, обод шава. Албатта мием бо ҳаминҷоро наворбардорӣ мекунем, шумо дар нишон метавонед ки хел обод шуда. Намефрой. Иншолло, иншолло насиб. Мали, я таҷик самбои ТВ Екатеринбург. Ака хита тамошо. Блогер шо. О, телефон бугар сем какая чойхона ба чойхона. Қафо бизга. Э, короче.